27 август соат 11:10 дақиқа гузашт. Ина омадем магазин акаи шодӣ. Ассалому алайкум. Шерои нар, балечкои скутер, мотоцикл, гироскутер, ҳама чи ҳастем, чизои нав, классика. ҳама чиро навор кардем, нархоша мондем, рақамои телефона мондем. ҳамҷа занг занен, савдо кунен. Бисёр чизои интересне аста. Чизои навам рӯзи чоршанбе бо меорам. Иншоалло агар вақт боша меем ба навор мегирем. Бисёр чиро бародаро аз шумо як лайк, як комментария. Ями магазин акаи шодия ки аста мото запчаст. Любой чи аста ҳамҷо хидмам чанд бор ҳамҷа запчаст харидагим. Аз шумо як лайк, як комментария. Ина акаи шодия, ассалому алайкум. Ина сиёмки пешнадам будан инаи масакилимо 15000 мегинҷира хай ягон чи мегзарем ай 12 пӯн намешавад барои камрасход будан и камрас мотор як даҳай як садака як даҳай панҷини мазуро мотор як даҳай ин той панҷини мазура 5000 мегинҷира панҷини мазур 5 та да мана мисол чорни мазур чор 3000 айсе гузашта метавонад ё бушне а 3000 бо муомила дора то 26 27 инжектора чи 8000 инжектор 8000 қиматам бурой ки 2018 мезон мопед умдай 3000 ин мопед 3000 бо муомила дора ё акида муомилаш камтар мара ин 101 литр мехӯрад ани заряд ки 70 километр мегарда дая заряд ин чанд саат заряд мемонӣ ба ира 4 саат мемонӣ 4 саат 70 километр а 2000 ай 2000 сум гузашта мекунад қурған рафта меоян ишбек может меравам омаданшам ну каваши жилику рафта колғзавод рафта меоя ин чанд скорост дора ин чанд скорост дора инам як дай ду се ин заряд ам балечкои нам бисёр ай да хат буря одам бачоё ява 2000 сум як ҳафт ҷой шудаш ай кам нами ява 1700 сомон а субтитро 6000 нахал обо 58 мерасам инам ҳамаш шанбе 4 дона мешуда рӯзи чоршанбе бо нав меоя иншоалло бо меоем иншоалло насиб бош си дорем шашини мазор 6300 кам наметонам бародар навози акаи шодиро рақамошам мемонем ҷа магазина телефониан ҳаракат мекунем запчасто ҳамаш ҳаст ина рақамои акаи шодия 989 12 52 92 инеми магазини акаи шодия ҳама чи запчаст ҳам ҳаста запчастро яъни запчастам қимат нестам ин ҳамчо инам пержинои 120 сомон мада инеми акаи шоди но ҳама чи амортизаторо ё 200 инеми акаи шодия худмам чанд бор запчаст гирифтагим ҳамҷа чизои арзон а дастрас ай хеле нархои вазбин нест ин аз нас станчатрен чизои заказ ҳам меоран о чизи заказ кунӣ акаи шоди ман меорам 20 сомон мегирам вақте заказ ин ҳамҷа бо устухона ҳам аста инами таги ду тарча қадира ишпексаторда нуҳияи дӯстӣ ҳамҷа ин бародарони азиз чӣ хеле хостин акаи шодиро як бор дигар навор кардем рӯзи чоршанбе бо чизои нав меомада аз шумо як лайк як комментария фаромӯш накунед